لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. влоги имрӯзамона аз хӯроки абед тайёр кардан сар мекунем дӯстони азиз. влога то охирша тамошо кунен дӯстони азиз, дастгирия фаромӯш накунен. имрӯза хӯрокмон камтарак намихала шӯрбои бо тифтели тайёр кардем. ҳама маҳсулотоша ман намихала бирён кардам, обша рехтуму камтар ки ҷӯшид баъдан тифтелиёро андохтум. тифтелиш камтар буҷӯша, қариб пухтан ки омадак, баъдан макаронша медозем. намихали макароне ки ранги тупа баринай бигем аз ҳамно андохтум. хӯрокмон қариб тайёр шудестай, намихал тупош камтар дига мондай, иқак буҷӯша тайёр мешава. бози бошад то тайёр шиданша камтарак зелен намихал резаш мекунем барои рӯи хӯрокмон. хӯроки мо тайёр шуд тамошобинони азизан, ҳамин хел омадак. ба мо иштиёи таом кадоме хӯрдеса ба ваё ҳам иштиёи таом. даҷа боша хамир кадаги будум, хамирмон расидага ҳамин хел зувола мегирем, мемонем камтар рӯ мегира, баъдан мепазем. хамирмона бо хамтуруш кардум, бо дрожжи тоҷикӣ бигем. ман нони бо хамтуруша чӣ қадр нағз мебинам бигем, маъқулай ма бо хамтуруш, дрожжи уқа нағз намебинам. баъдан дар Москва хамтуруш нестай ку Тоҷикистонда хай ҳастай, ҳама хонаода бисёр астай. ёфтани хамтуруш осонай бигем дар Тоҷикистон. ай хона ягон ҳамсояра миёрим, мисол корта буд мекунӣ, дар иҷа нестай, дрожж қатӣ мекунӣ. баъдан мара ҳамин хели рецепти хамтуруша тайёр карданша гуфтан. ма хамтуруша ҳамин хели тайёр кардам, камтарак хамир кардам, гуфтам кани мерасона хамира ё ки не, некем хамира расон хушрӯ вай шуд. аммо чӣ хеле ки рецептша гуфтан ҳамин хел ма кардам. рецепти хамтуруша мада гуфтан ки камтар ҷурғота дар як чиз мегирӣ, дар ҷои гармӣ мемонӣ, чӣ қадр туруш мешавад ҷурғот. баъдан камтарак оби гарм меандозӣ, намак, ор қатӣ ҳавая хамир мекунӣ бигем, мемониша вай дам мекуна, ранги хамтуруш меша. ҳамин хел кардам, ну хамтуруш шидак, чӣ хеле ки гуфтан. бод хамир кардам, хамирам расидак, ноно ҳамин хел хушрӯ шудан. даҷа боша камтарак салати сабзигӣ мекунем дӯстони азиз, сабзиву капуст қатӣ. ман сабзира намихел шута тоза кардам, ай тиёрка буровардам шуна, дар унша андохтам чеснок, намак, уксус, баъд переправай ки барои ҳамин сабзи астай, ай магазин харидам, ай ҳамо андохтамша. фақат дигар хел переправа мекардам. баъд идафъа гуфтам кани аиш попробит кунем чӣ хел мебиёя. иш уқа рости мода маъқул нашуд, маззаш уқасоз не. тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро дар ҳамин ҷа ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастен ки канали мо пеш мерад, ҳамаш ба дастгирии шумо. меҳмононе ки нав ба канали мо омаден, хуш омаден. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо. касоне ки обуна шудагӣ неста, яъне ки подписатсия кардагӣ неста, обуна шавем, подписатсия кунен, лайку комментария монен. аз шумо фақат як дастгирӣ дӯстони азиз. хайр дар паноҳи худо бошед мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. то видеои оянда худованд ҳамагита нигаҳбон боша. худона эҳтиёт кунед.